дар самти тақвияти корҳои ободониву созандагӣ соли 2026 барои кишвар марҳилаи нав ба ҳисоб меравад, зеро бо ташаббуси навбатии созандаи президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон соли 2026 соли вусъат додани корҳои ободониву созандагӣ ва тақвияту таҳкими худшиносиву худогоҳии миллӣ эълон гардид. ин иқдоми муҳим ва дурномасоз аз ҷониби сокинони ноҳияи вахш бо рӯҳияи баланди ватандӯстӣ, ҳавасмандӣ ва масъулиятшиносӣ истиқбол гардида корҳои созандагӣ дар тамоми самту соҳаҳо боз ҳам вусъат меёбанд. ба виҷа дар доираи омодагиҳо ба истиқболи ҷашни 35-солагии истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон дар ноҳияи вахш таъмиру азнавсозӣ ва бунёди 150 иншооти гуногун таъйинот ба нақша гирифта шуда буд, ки бо дастгирии мақомоти маҳаллӣ ва иштироки фаъолонаи сокинони соҳибкорон ба андозаи 100% иҷро гардид. иншооти бунёдгардида соҳаҳои маорифу тандурустӣ, саноат, савдо, хизматрасонӣ, варзиш ва дигар бахшҳои муҳими инфрасохтори маҳаллиро дар бар гирифта барои мутобиқ ба талаботи замон гардонидани сатҳу сифати зиндагии сокинон мусоидат менамояд. дар асоси қарори ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ҷиҳати бунёди муассисаҳои то мактабӣ ва муассисаҳои таълимии ноҳия дар ноҳияи мо сохтмони ҳам муассисаҳои таҳсилоти томактабӣ ва ҳам муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумӣ ҷараён дорад. айни ҳол дар ҳудуди ноҳия дар ҷамоатҳои дурдасти ноҳия тибқи қарори ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон бунёди 3 адад муассисаҳои таҳсилоти томактабӣ рафта истодааст. инчунин дар баробари бунёди муассисаҳои томактабӣ сохтмони синфхонаи иловагӣ дар назди 23 муассисаи таълимӣ идома дорад. сокинони соҳибкорони ноҳияи вахш бо ҷонибдорӣ аз дастуру ҳидоятҳо ва сиёсати созандаи сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо азму иродаи қавӣ ватандорӣ ва ватансозӣ назди худ ҳадаф гузоштанд, ки корҳои ободониро бари рушду устувори ноҳия боз ҳам тақвият бахшида насли наврасу ҷавонро дар рӯҳияи худогоҳиву худшиносии миллӣ тарбия намоянд. дар ҳамоҳангсозӣ бо мақомоти иҷрои ҳокимияти давлатии ноҳия, вазорати молияи ҷумҳурии Тоҷикистон ва лоиҳаи инкишофи барвақтии кӯдак сохтмони 10 синфхона дар назди 7 муассисаи таълимӣ бо тамоми таҷҳизотҳои муассили таълимӣ сохта мавриди баҳрабардорӣ қарор дода шуд. дар ҳошияи эълон гардидани солҳои 2022-2026 ҳамчун солҳои рушди саноат ва татбиқи ҳадафи стратегии давлат саноатикунонии босуръати кишвар дар ноҳияи вахш бо назардошти шароити мусоиди мавҷуда ба бунёди коргоҳу корхонаҳои саноатӣ таваҷҷӯҳи хоса зорид мегардад. ба истифода додани корхонаи истеҳсолии хишти ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди хишти халтон, ки иқтидори истеҳсолии он зиёда аз 80 000 дона хишт дар як шабонарӯзро ташкил медиҳад ва зиёда аз 30 нафар сокинони маҳаллиро ба ҷои кори доимӣ таъмин намудааст, намунаи равшани татбиқи чунин ҳадафҳои натиҷабахш мебошад. ин корхона дар таъмини талаботи шаҳру ноҳияҳои минтақаи бухтар бо масъолаҳои сохтмонӣ самӣ назаррас мегузорад. طبق اطلاع مسئولین با نظرداشتی وسعت کارهای ساختمانی و افزایش طلبات به مسائل ساختمانی در ناحیه وخش با بنیاد چنین کارخانه‌های استحصالی توجه مخصوص ظاهر کرده می شود. جمعیت دارای مسئولیت محدود شیفت شرق از جمله دیگر اقدام‌های صاحبکاران ناحیه در این سمت به شمار می‌رود که در آنها زیاده از 30 نفر ساکنان محلی با کار دائمی تامین گردیده در یک شبانه روز بیش از 1000 دانه شیفر استحصال کرده می شود. جدمیم واسطاک یک با شریکان رشد جدمیم شیفر شرق طول یک مدت است که در همین کارخانه کار و فعالیت نموده ایستادیم و این کارخانه زیاده از 30 نفر ساکنان این محل را با جای کار تامین نموده است و آینده نیت داریم که همین گونه کارخانه های استحصالی را زیاد نماییم. ساکنان صاحبکاران ناحیه وخش با دستگیری مقامات اجرایی محلی حکومت دولتی مقصد دارند که نشان دهنده‌ها را در همه سمت ساحه‌ها مخصوصا در بخش‌های سازندگی و استحصالات باز هم بلند برداشته جشن پرافتخار ملت 35 سالگی استقلال دولتی جمهوری تاجیکستان را در سطح بلند و شایسته تجلیل نمایند.